ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам, дӯстони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 31 марти соли 2026 бовар кунед, бениҳоят навори ҷолиб дар канали Авто ТВ мешавад ки шумо имрӯз шоҳиди он мегардед. мардоҷоно, дӯстони азиз, ами подписатсия ҳам накунед, якта лайкчои бисмилла бизанед, аз шумо ҳеҷ чиза меравад. агар ки боша хонаҳо, мошин, замин, квартира, техникаҳо, ҳатман дар ҳамин рақамҳои рӯйнор буда метавонед ки шумо муроҷиат кунед. мисли навори имрӯза бародарҷоно, видеонавори зинда карда баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. аз шумо фақат дастгирӣ лайк ва обуна шудан, аз мо пешниҳод кардани хонаҳои хуб. бубинед ака бародарҷоно, эълони акмон чие? гуфтан мо гарени устои хубем, яъне ки дар масъалаи гибки камен. гибки камен бародарҷоно, дар айни ҳол дар ноҳияи восе мо худмо қарор дорем 130 сомонӣ квадраташ бо маҳсулоташ ва часпонданаш плюси ва боз плюси бардоро дастафкаш аз номи канали худи ман. ҳатман бародарҷоно занг бизанед. И чӣ хубӣ дора гибки камен? чӣ хубӣ дора? барои чӣ истифода мешавад? яъне деворҳои дохили хонада, фасади беруни ҳавлӣ, ороиши калонна, яъне арка агар бидонем бародарҷоно, яъне ки дар кор мешавад меҳмонхона ё ошхона. афзалиятҳои и чие? намуди зебо ва табиӣ дорад, мисле ки санги ҳақиқии мармар бардор. сабкай девола вазмин намекунад, осон насб мешавад, клей қатӣ часпонда мешавад бардор. ва мешавад ки дар ҷойҳои каҷ ҳам бичаспонем бардор. хулосаи гибки камен чие бардор? зебогӣ плюс устуворай плюс осон насб мешавад ва боз бардоро плюс ҳаме ки аз номи канали ман ҳатман шумо занг бизанен. 130 сомон квадраташ бо маҳсулоташ ва часпонданаш қатъи дастафкаш бесум. рақамҳо бардоро ҳам дар боло ҳаст ва ҳам боз мегзаронтон 502 01 01 39. ватсап дора акамон ва ҳам дастӣ дорад. ина марҳамат, бихоҳед ки шумо хонатон зебо бошад, ҳатман занг бизанед номи канали ман. инак мегзарем ба эълони дуюм дӯстон, хонаи фурӯшӣ ки Доошиёнага аст. бубинед бародарҷоно, Доошиёнага аст дар шаҳри Бохтар, дар Ждановский заргар мегӯянд. бародарои дар Бохтар буда аллакай тарафора шумо худатон 100% медонед кадом тараф аст. и обу ҳавора бинед шумо, и тозагӣ бовар кунед, иҷода як баъд аз рафтан рӯҳияти инсон кушода мешавад, дили одам кушода мешавад бародаро. 3 хона дорад. бача 21 сотихи дигар плюс ҳамин замин дорад. чӣ мефора бо гирду атрофаш маҳкамай. бибинед 21 сотиқи замин як умр мерасад. боаркагар нархша 650 000 сомон гуфтисан. 3 дар хонаи Доошиёнага аст. инам бародарҷоно, иҷода чорум кунед, фоида мебинед шумо. боварам кунед. агар рақамҳои 002 44 56 26 ватсап дорад, муроҷиат кунед. мактаб 1 километр дуртар, масҷид бошад 500 метр дуртар. акай ҳуҷҷатҳо қоидавие. мегзарем ба эълони сеюмон. инак дӯстон ва подписчикони муҳтарам, хонаи арзонтар шумо кофтеса бошед. ина марҳамат дарозаша мечаспона, боз плюси метатон. дар шаҳри ҳисор аст, дар деҳаи уртабуз 12 сотиқ замин дорада. 2 дар хонаи дигар калидор, кухне, гирдаш плюс ин маҳкам кардагӣ. нарх бошад дастрас, на он қадар қимат 240 000 сомонӣ ва ҳатман бародарҷоно муомила дорад аз номи канали ман. бо сари баланд марҳамат занг бизанед. рақамҳои 789 4762 ё ин ки 005 4762. дар ҳар ди рақамҳо бародаро ҳам ватсап аст ва ҳам дастӣ. дарвозаша плюс и мечаспона метатон. об ва барқ ҳаста бародаро, шароиташ беҳтарин, яъне ки акамо мо гап мезана, хитон гӯш кунед. шам қайм омадаги
ولی روی خونیش میکنی بانیش میکنی چیزی کنی یا میشه مثلا хуллас ҳама шахтон диден эълони чорум соҳиби хона худашку реклама кардааст. ассалому алайкум ба ҳама. як хонаи фурӯшӣ дорем дар шаҳри Москва, Синекалуйская область, город Балабан-Вадай. хона иборат аз 5 дархона. хоб иҷа мешавад сарай барои хизим мешавад. мақсад иҷа летни душавои кабинай, иҷаш барои инструментон шава, ина замин 5 дар 6 сотиқай, падакментани без документ 10 сотиқай, замини калони хишрувакай, 4 кунҷай, медроем ба сини хона. даромад даргоҳ мешавад душавои кабина, ҳамон туалет, ҷоягӣ, оби гарм хунак, оби скважина ҳастай. медроем як хона. мешавад кухни. фурӯхта мешавад ба чизи чораш. 1-2 чизора мебарем. якам хонаи майдакай, мақсад кладовка. найдим хона. این زالای مقصد جمع خونه دیگه میشه کده سیخ. پیچکه میشه پیچکه روسکی مقصد تپیده میشه یا روز میتپین زمستونده در روز گرمای میریم با دیمتش лесенсои хишрувакай мақсад мероем ба диматаш. як зали калон мешавад. иҷа мақсад یا زالی کلام میشود. جای اسپانی کلام میشود. جای اسپانی کلام میشود. یه زمین خونه در لای راه یکم خونه 127 کвадрат дом бруз қатия скважини об ҳастай газ гузаштагии кӯчада мақсад метонем ба оянда бигзаронем ба дарини хона газ. иҷа кладовка мешава. иҷа мешава душавои кабина кунем бо мешавад ҷа кладовка. иҷа дига бо я дига кладовка. иҷа я дига кладовка. ба дарини хонада ду дига кладовка ҳастай. пишти шпанерда я кладовка ҳам хеле ҳастай. бо ина я кладовка дига мақсад мешава када
мегзарем ба эълони панҷум. Рости агар хидм мебудам бо гапзаминим иншоалло ки дига мебуд. Таки дар шаҳри дур аст, мо аз наздик рафта видео карда наметонем. барои реклама ҳатман бардорҷону муроҷиат кинем бе ягон мамнуият. дар кадом нуқтае ки мақсад хона надошта бошем, агар мо дар хизмат шумем. WhatsApp, имо, Telegram. марҳамат, ба шумо ташаккур. то ҳамин дам бо ман будед. навро тамошо кардем, лайк монед. аз шумо миннатдорам. то наврҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. дӯстона, паноҳтон ба худо.